16 январ дар меҳмонхонаи ҳайат Риҷенсии шаҳри Душанбе нахустин ҷаласаи Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли 2023 доир гардид. Дар ҷаласа роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва аъзоёни Кумитаи иҷроия ширкат намуда, масъалаҳои зеринро баррасӣ намуданд. рафти иҷрои қарорҳои Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон аз 26 августи соли 2022, нақшаҳои Лигаи футболи Тоҷикистон дар соли 2023, вазифаҳои дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии Ҷомии Осиё дар соли 2023, вазифаҳои Федератсияи футболи шаҳри Душанбе оид ба рушди минбаъдаи футбол дар пойтахт дар соли 2023. Пас аз ҳисоботи масъулин ва таҳлилу баррасии масъалаҳои болозикр, Кумитаи иҷроия чунин қарорҳоро қабул кард. вазифаи тими миллии Тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии Ҷомии Осиё 2023 баромадӣ бо муваффақият дар марҳилаи гурӯҳӣ ва роҳ ёфтан ба бозиҳои плей-оффи мусобиқа. вазифаи дастаи мунтахаби ҷавонони то 23 солаи Тоҷикистон дар бозиҳои марҳилаи интихобии Ҷомии Осиё 2023 баромадӣ бо муваффақият ва роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа. вазифаи дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии Ҷомии Осиё 2023 байни ҷавонон дар Узбекистон баромадӣ бо муваффақият ва соҳиб шудани роҳхат ба ҷоми ҷаҳон. вазифаи дастаи мунтахаби наврасони то 17 сола дар бозиҳои интихобии Ҷомии Осиё баромадӣ бо муваффақият ва роҳ ёфтан ба бозиҳои марҳилаи ниҳоӣ. назорат аз болои иҷрои қарорҳои мазкур ба зиммаи шахсони масъул вогузор карда шуд. инчунин сар аз 1 сентябри соли оянда якҷо бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 4 минтақаи кишвар таъсиси синфҳои махсус бо фарогирии футбол ба нақша гирифта шуд. шакли баргузории чемпионати Тоҷикистон мисли соли 2022 сурат мегирад. аъзои Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон аз роҳбарияти ҳукумати вилояти Суғд хоҳиш намуданд то таҷҳизоти рӯшноидиҳиро дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд таъмин намоянд, то шабонгоҳ низ дар он ҷо ташкили бозӣ имконпазир гардад. бозии Суперҷоми Тоҷикистон 6 май дар шаҳри Хуҷанд дар назар аст. вохӯрии финалии ҷоми Тоҷикистон бошад, тирамоҳ дар шаҳри Кӯло ба нақша гирифта шуд. дар соли 2024 низ шумораи дастаҳои Лигаи олӣ 10 адад боқӣ мемонад. маҳдудияти легионерҳо дар дархост 7 футболбоз, 5 нафар дар майдон, 2 нафар дар ҳайати захиравӣ. шумораи дастаҳои чемпионати шаҳри Душанбе миёни дастаҳои Лигаи дуюм то 8 бошгоҳ зиёд карда шавад. тибқи натоиҷи солона беҳтарин федератсияи минтақавӣ дар соли 2023 муайян карда шавад. бобати ин ва дигар масъалаҳо қарорҳои лозима аз ҷониби Кумитаи иҷроия қабул карда шуданд.